Роҳ аз тарафи Автоцентр, роҳ аз тарафи бозори Корвон, инҷа бозори Корвон мешавад, Ҳафтахтар. Хонаи мо бошад, дар ҳамин бино, дар сеюм ошёна мебошад. Хонага сеюм этаж, доми 12 этажа, поёни Автоцентр Корвон. Ҳанҷа даромади асосӣ мешавад. Ҳоҷатхона, ҳамон якум хона, дуюм хона, кухня. Хона дорои сета тиреза мебошад, бо тамом чиз чораш фурӯхта мешавад. Ҳоҷатхона. Қалби мо бо ин ватан Тараф бошад, ҳамон ҳоҷатхона, ҳамон хона мебошад. Пайвору омутан. Тараф зал, яъне меҳмонхона, мебинед, қимат дорад. Тройка сервисша нишон медиҳем. Кӯҳҳои баланд. Ҳар чиз дар навор мебинед, меиста. Ҷаҳон аз Кондитсионерам дорад. нури ишқи ту пур аз банд. Ваҳдат нурили Ҷо бояд Тоҷикистон. ҷои нишаст мешавад, давоми тройка. Кӯҳистон. Ҳай тараф бошад, спальни комнаташ. Спальни комнаташ мебошад. Ҳамеша пойдор. Ҷойна. Тоҷик ҳамеша, ҳамеша пойдор. Аз насли Кайқубод, аз Сеюм решаи комната. мо. Кухня мешавад. Масъала бошад, мушкил надорад. Ниҳон аз Плита, тариқи духовка дорад. ҳавзаи мо. Холодильник аз ширкати LG, система охлаждения No Frost, оригинальный мебошад. Коридори хона. Ватан дар ҳар Беҳад калон мебошад. Хулос, хонаам мебошад.